салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи Барселона ва канали Барса ТВ. Собиқ ҳамлагари Барселона Терри Анри якчанд суханони аҷоиб дар бораи Реал ва Барса гуфт ки ба гуфтаҳои ӯ розӣ нашудан бисёр душвор аст. Анри мегӯяд ки қаҳрамони Лигаи Чемпионҳои мавсими имсола дастаи Ливерпул мегардад, зеро ба фикри Анри айни замон аз мадридиё дида дастпарварони Юрген Клоп пурқувваттаранд. Илова бар ин, Анри иброз намудааст ки беҳтарин дастаҳои таоми Аврупо аз Реал Мадрид метарсанд, аммо Реал бошад фақат аз як даста Барселонаи нотакрор метарсад. Чӣ хел ба гуфтаҳои Анри мо мувофиқ набошем. Реал дар мавсими имсола грандҳои футболи Аврупо ба мисли ПСЖ, Челси ва Манчестер Ситиро дар Лигаи Чемпионҳо шикаст дода ба финал баромад. Дар Ла Лига қаҳрамон шуд, вале аз Барселона ки дар буҳрони иқтисодӣ қарор дорад ва ҳатто аз Лигаи Аврупо ҳам афтидааст, бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд. Чуноне ки бузургони футбол гуфтанд, Барселона ду майдон дорад: Камп Nou барои бозиҳояшро барпо кардан ва Сантьяго Бернабеу барои машқу тамрин кардан. Мегузарем ба хабарҳои муҳим. Сармураббии дастаи Астон Вилла Стивен Джерард мехоҳад ки дар мавсими оянда Филиппи Каутиноро дар ҳаяташ нигоҳ дорад, вале онҳо омода нестанд ки барои ӯ 40 миллион евро пардохт намоянд. Муҳофизатгари Челси Маркос Алонсо бо сармураббии дастааш Тухел ҳангоми танаффус дар бозӣ бо Вулверхэмптон ҷанҷол намудааст ва эҳтимолан дар мавсими оянда Алонсо либоси варзишии Барселонаро ба бар менамояд. Сармураббии Барселона Хави оиди нақшаҳои бошгоҳ дар мавсими оянда сухан гуфта, сабаби Барселонаро интихоб накардани Холандро ошкор кард. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо позаи онбошро гиред ки давомаш мошини мегузарад. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, имшаб Барселона дар майдони худ дастаи Селтаро пешвоз мегирад ва бозии охири ин ду тим охирон маротиба мусовӣ анҷом ёфт. Агар дар ёдатон бошад, Селта камбек кард. Дар якум тайм 3-0 мағлуб шуда истода буд ин даста, аммо дар дуюм тайм бозиро тамоман дигаргун карда исои бозиро 3-3 кард. Имрӯз Барса метавонад қасдии худро гирад. Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Сармураббии Астон Вилла Стивен Джерард аз рӯбарияти даста хоҳиш намудааст ки дар мавсими оянда ниммувофизатгари Барселона Филиппи Каутиноро дар даста нигоҳ доранд. Астон Вилла баъди анҷоми иҷораи Каутино метавонад бар ивази 40 миллион евро Каутиноро пурра футболбози худ гардонад, аммо онҳо барои пардохт кардани чунин маблағи гарон розӣ нестанд. Каталониё ба хотири ихтисор намудани фонди маоши футболбозонаш омодааст ки Каутиноро бар ивази 15-20 миллион евро аз даста ҷавоб диҳад ва эҳтимолан Астон Вилла шартномаи ӯро аз Барса харидорӣ менамояд ва Каутино тобистони имсол Барселонаро тарк мекунад. Зеро худи Каутино аллакай оиди шартномаи наваш бо Астон Вилла ва маошаш дар ин бошгоҳ ба мувофиқа расидааст. муҳофизатгари Челси Маркос Алонсо баъди қисми якуми бозӣ бар зидди Вулверхэмптон аз ҷониби сармураббии Челси Томас Тухел иваз карда шуд, зеро ҳангоми танаффус Алонсо бо Тухел баҳсу ҷанҷоли зиёд намудааст. Дар Челси аллакай эҳсос карданд ки ин охирин бозии Алонсо дар мавсими имсола ё ин ки умуман охирин бозии Алонсо дар Челси мебошад. Мақсади Алонсо баъди анҷоми мавсим тарк кардани Челси ва баргаштан ба Испания аст. Маркос орзу дорад ки бори дигар дар Ла Лига ҳунарнамоӣ кунад. Барселона аллакай бо агенти муҳофизатгар дар алоқаам ва барои Каталониё Алонсо довталаби рақами 1 барои муҳофизатгари канори чапи даста дар мавсими оянда мебошад. Исми муҳофизатгари аргентинӣ Талляфико низ атрофи Барселона давр мезанад, аммо Талляфико танҳо варианти захиравии Барса дар сурати барор нагирифтани трансфери Алонсо мебошад. Дар футболи муосир бисёр муҳим аст ки ҳар мавсим бо ҷалб намудани футболбозони нав дастаро пурзуртар намоӣ, бахусус ҳангоми мағлуб шудан дар тӯли мавсим. Мо аз мавсими имсола қаноатманд нестем ва бояд дар ҳаят дигаргуниҳо ворид созем. Ҳар касе ки шомили ҳаяти каталониҳо мешавад, мо ӯро ба хушнудӣ истиқбол мегирем. Дар Барселона дақиқан мушкили иқтисодӣ вуҷуд дорад ки то ҳол ҳалли худро наёфтааст ва мо ҳар чизе ки аз дастамон меояд барои беҳтар намудани мавсими оянда иҷро менамоем, чунки мо пурра маълум карда
кардаем ки аз соли дигар моро чӣ интизор аст. Баъзе футболбозон бояд дастаро тарк намоянд, зеро вазъи иқтисодии Барсаро дар тамоми таърихи мавҷудияташ бадтарин унвон дода метавонем. Байни ману футболбозонамон ҳамаи чӣ ошкору шаффоф аст. Хеле ва хеле мо аз даромадҳои нави пулӣ вобастагӣ дорем ва ҳатто дар намудани маблағ низ мо набояд аз фаъолиятамон даст накашем. Вазъ бисёр душвор аст ва новобаста аз оне ки мо инро мехоҳем ё ин ки не, ҳатман бояд якчанд футболбозро баъди анҷоми мавсим аз даста ҷавоб диҳем ба хотири ҷалб намудани футболбозони нав. Дар бораи трансфери Холанд ба Манчестер Сити фақат ҳаминро гуфтаниам ки мо ба проектҳои дастаҳои дигар эҳтироми худро мегузорем ва ҳар як даста лоиҳа ба худ хоси худро дорад. Манчестер Сити низ қаҳрамони мусобиқотҳои дохиливу хориҷӣ мегардад ва барои ҳар як унвон дар баробари мо мубориза бурда метавонад. Мо гуфта наметавонем ки лоиҳаи варзишии мо беҳтар аз Сити буд, вале Холанд моро интихоб накард. Аммо Холанд дар ҳақиқат агар ба Манчестер Сити гузарад, фақат бо сабаби вазъи баъди иқтисодии Барселона аст, зеро мо ба талаботҳои намояндагони Холанд ҷавобгӯ шуда натавонистем. Бояд иқрор шавам ки амалӣ нагардидани трансфери Холанд ба Барселона фақат як мушкилӣ дошт. Мо маблағи кофӣ барои ин кор пайдо накардем. Гуфт Хави. Дӯстон, оё шумо рӯафтода шудед ки Холанд Барселонаро интихоб накард ё ин ки бе Эрлинг Барса метавонад ба қуллаҳои баланд расад ва албатта ки бо дигар футболбозони нав? Фикрҳои худро дар комментария нависед, ин барои мо хеле муҳим аст. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Наомадани. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.